Алейкум, мардуми Тиктоки, хабардор омад, дастгирӣ мекунам. Бародаро, раҳмати калон. Бародаро, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Симона. Хел бародаро занг мезанем, мақсад алиш болоиштун да алишида. Бародаро, ба телефон гап намезанам. Фақат шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Симон мин бидурем. Бародаро, 30 тайга айфон мондага, 40 то овардем, 30 таш мондаги айфоно. Бидурем, канимада подписаться кунед, лайкҳоро бизанен. Ами лайк бизанен, ки бародарое ки дигар, мақсад, дигар бародаро телефон қара, нархи навои телефони мо бохабар шава. Лайк бизанен, видео паҳн шава. Бародаро, бародаро, Тикток, Ютуб да канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем. Бародаро, дар Ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ «Телефон тиҷе». Телефони Хонеро дори, Редми дори, Реалми дори, Текно дори, любой телефона, бародаро, биёрен, ман мехарам. Хора телефонотона битен, болои шутумтен. Телефони пачка пачка дорум, бародаро. Телефоно истифодабурдагитона битен, бевотона битен, дар хона истифода мебарем. Бево яку истифодабурдагӣ биёрем, битен, болои шутумтен. Телефони пачка пачкатон, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Симона. Бозори Фаровонам, бародаро, точка дорум, ҷа шогирдумай. Мақсад, бозори Фаровони Қирған, Фаровони Дишанбе. Хел бародаро Дишанбе занг мезанам, мега ка Фаровони Дишанбе. Не, бародаро, Фаровони Қирған. Панои худо бошед. Видеои нав нав мекунем, бародаро. Шумо дам я лайкҳоро бизанед Ютуб да, бародаро. Тикток я хел бародаро, мақсад, Тикток надора, Ютуб дора. Тикток пул қатия. Ютуб да, бародаро, «Телефон тиҷе» ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем. Бародаро, дар Ютуб «Телефон тиҷе» ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем. Видеои нав нав мекунем, шумо дам я дар панои худо бошед.